Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Якум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Дастин Порье гуфт ки вазифаи Дана Вайтро ки иваз карда ва пеш бурда метона. Биён суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. Рости гап ба ҷои ӯ дигар касро ёфтан осон нахоҳад шуд. Ман ҳатто намедонам. Шояд Дэниел Кормие бояд чунин бошад. Президенти UFC шахсе шуда метавонад ки дер боз дар ин намуди варзиш аст. Ман намедонам ки Кормие чӣ қадар бизнесро мефаҳмад, аммо фикр мекунам ки ӯ президенти хеле хуб шуда метавонист, гуфтааст Порье. Хотиррасон мекунам ки Дана Вайти 52 сола аз соли 2001 президенти UFC аст ва соли 2019 ӯ боз барои 7 соли дигар дар ин вазифа будан шартнома баст ва акнун шартномаи Дана Вайт соли 2026 ба анҷом мерасад. То он вақт Дана Вайт 57 сола мешавад. Дӯстон, ба фикри шахсан худи шумо кӣ метавонад ки кори Дана Вайтро ба монанди ӯ пеш барад? Ҳатман фикротонро нависен. Рӯзҳои наздик сеюм муҳориба байни ду беҳтарин боксёри ҷаҳон дар вазни вазнин Тайсон Фьюри ва Деонте Уайлдер баргузор гардид ва дар ин муҳориба Тайсон Фьюри бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард ва имшаб бошад чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов бо тариқи видеонавор Тайсон Фьюриро табрик кард ва Тайсон боша ба Хабиб ҷавоб дод ва ҷавоби ӯ бисёри мухлисон, махсусан мусулмонҳоро ҳайрон кард. Тайсон, туро табрик мекунам. Ин муҳорибаи хеле хуб буд. Мураббии ман низ туро табрик кардан мехоҳад. Табрик мекунам, муҳорибаи олиҷаноб. Ту ҷанговар ва инсони хубӣ. Стили ту ба ман маъқул аст. мо дар ин ҷо кор карда истодаем. Рафтем бачаҳо. Ба онҳо назар кун. боз як маротиба дигар табрик бародар. ва дӯстон, Фьюри ин навори Хабибро дар саҳифаи инстаграми худ чоп карда навишт. Иншааллоҳ ба наздикӣ вомехӯрем бародар, навиштааст Фьюри. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Тайсон Фьюри мусалмон нест, аммо бо эҳтиром аз мусалмонҳо ва аз Хабиб Нурмагомедов ӯ чунин ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки Тайсон Фьюри чемпиони бебох буда рекорди 31-0 дорад ки 21 ғалабаи худро бо тариқи нокаут ба даст овардааст. ҳозир бошад дӯстон, мегзарем ба якчанд хабарҳои кӯтоҳ. UFC расман муҳориба байни ду топови ҷангори вазни нимёна Хорхе Масвидал ва Леон Эдвардсро эълон карданд. муҳорибаи онҳо рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 баргузор хоҳад гардид. ҳамчунин боз як муҳорибаи дигар расман рӯзи 5 декабр дар турнири UFC Fight Night муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Бред Риддл ва Рафаэл Физиев. топови ҷангвари UFC дар вазни 61 кг Кори Сентхаген оиди муҳорибааш зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян фикроша баён кард. биён суханҳои Сентхагенро гӯш мекунем. ба назари ман Пётр Ян ҷангвари хеле хуб аст, аммо ман фикр мекунам ки малакаҳои техникии ма аз малакаҳои ӯ дида хубтар аст ва ман бо шарофати онҳо Янро фавран шикаст дода метавонам. ман ба худам боварӣ дорам. фикр мекунам ки барои ғолиб шудан ман аз Пётр Ян дида бисёртар имкониятҳо дорам, гуфтааст Сентхаген. хотиррасон мекунем ки кори Сентхаген ва Пётр Ян барои камарбанди муваққатӣ рӯзи 3 октябр дар турнири UFC 267 меҷанганд ва ғолиби ин муҳориба бо чемпион Алҷеймин Стерлинг барои камарбанди доимӣ муҳориба хоҳад гузаронд. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидотон нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.